ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо дар ин навори мо меҳмонанд, подписатсия кунед. Касоне ки наворҳои моро тамошо мекунанд, мухлиси моанд, ба ёр дӯстон ҳамин навори моро падилиста кунед. То наворҳои хубу ҷолиби сохта шаванд. Наворҳои мо баҳри шумо, шумо баҳри наворҳои мо як таи лайка дареғ надоред. дастгиритона фаромӯш накунед. фикру ақидаотона дар зери комментария бинависед. сухана хубша бигӯед, сухана некша бинависед. бародарони азиз, иншоалло сухани нек гуфтан садақаи. як сухане бигӯед ки ай ҳамун сухани гуфтагӣ то ҳамин нависанги шумо ҳамаи бародарои мо хирсан шаванд, ки хафа шаванд, нороҳат шаванд. подписчикони азиз, баъзе бародаро ҳарчи менависанд мол қиматай, мол то на беинсофӣ мегӯянд. аввалш худо инсоф тавфиқмон ҳастад. морам ёра мехарем, морам арзон наметиҳанд, морам бисёри бозор ба бозор мегарем. бародарони азиз, худаш моли биғз умуман камшини баъзе подписчикои мо нависаистанд ки ака чӣ ба наворотон камшине моли биғз намемонед. нестай бародарони азиз, ҳамин моли биғз умуман камшини бозор да медоед, бо ки як таду тамеш медрояд, дабло як мол ду касе кас харидора успед намекунед ки амро бихаридорӣ кунед. касе дар бо худо насиб карда боша харидорӣ кунад. морам ҳаракат мекунем ки мола арзон биёем, арзон бихарем, арзон бифурӯшем. не ки бародарони азиз, морам арзон наметанем. молоро як мардак залул нашав намефурӯшад, темболи моли биғза вақти сер алафия ёзи. ва ҳамн хотир подписчикони азиз, ҳар сухани туғрира наге. баъзе бародарон ки ҳамин суханоро мегӯянд, ҳамун бародаро чун бозора нарх навои бозора намедонанд. гапа дароз намекунем. мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. подписчикони азиз, моли мо 7 моҳа боло биғзай, масъала аҳлӣ хӯрдан ҳамаш кафолат дода мешавад. мол экономични моли мо намегӯем шведай карпатай, моли маҳаллияй, солша гирифтагияй, якм гусалаш дашкамаш ягонта зоидагӣ нест. не ки беҳад синаи хуб дорад, чочакҳои дарози хушрӯ дорад. хушу аҳамияти масъала аҳлиша нишон метиҳем. озӣ мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. подписчикони азиз, на масъалаи аҳлиша бинед, чочакоша хушро тамошо кунед. масъала бениҳоят аҳлаи мол. ин хушро аҳамият додед. чочаша чхел дистанса чочаш дорад, беҳад чочакҳои дарози хушрӯ дорад, халта синаи хубам дорад. бе пауза мегзарем тарафа қафои мол. подписчикони азиз, ҳамин мол ба мувофиқи майдагиш беҳад синаки хуб дорад. камтар пеш бикаш бачаҷон. ябо синаро тамошо кунед. иншоалло ки синаки хуб фуровардагияи мол. синаш дам кардааст, хушрӯ бениҳоят синаи халта синаи фасони хушрӯбар дорад. иншоалло ки синаро дам мешабин. мол 7 моҳагида буд ки 8 моҳагиш дуромадаги бародарони азиз. синакша хушрӯ фурак халта синаи хушрӯ дорад. ин аҳлии мола бинед. бародар чихел мекашум намеҷима ҷадма. ҳайке исбкаш. фақат успед кунед харидорӣ кунед. бародарони азиз, як хоҷагиро обод мекардаги мола ҳамин мол. мол калон нест, мол майдаҳай, не ки мувофиқи майдаги синау пар хуб дорад. иншоалло ки шикамош ҳам дамиша бибинед, гусалаш бозӣ менад дар шикамош. барое ки мол иншоалло ки молча экономична барои як хоҷагиро обод мекардаги. ай баъзе ҳамун гӯҳои калоне ки суғони бақувват доранд, сина надоранд, иншоалло ки ҳамин беҳтару хубтаре. барои як хоҷагиро айшир таъмин мекардаги мола. мола нархи дастрас қимат ҳам нестанд. иншоалло мувофиқи нархи навои ҳозира, нархи навои бозор, иншоалло нархи дастрас аст. пеш бикаш ё бикаш. чӯ ябур синаи мола хуш, ябур гап вақт аҳамияти беҳад синаки хуб фуровардагияи мол. ина як лави ҷуборда хича сер менами мол. занг бизанед, харидорӣ кунед. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. 24 соат телефонмон кор мекунад. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. нархи мол бародарони азиз 12200 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. подписчикони азиз, хуш аҳамият бите мола. касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибан метавонанд биёнд дар хона айпешӣ бибинанд. ҳамаи бародарои ғариби мусофири моро барори кор сарбаланди хонободӣ насиби рӯзӣ бигарданд, ки аксарияти подписчикони мо бародарони ғариби мусофиранд, ки дар муҳоҷирати меҳнатианд. боқимодое ки дар ватананд, худованд иншоалло инсофу тавфиқи дар бандагӣ ризқи ҳалол фаровон ба ҳама яки мо шумо насиби рӯзӣ бигардад. баракат дар касбу кортон насиб гардонад. то наворҳои оянда. худоҳофиз.